бахшида ба гиромидошти хотири корманди шоистаи ҷумҳурии тоҷикистон аъзамҷон каримов дар муассисаи давлатии театри мусиқии драмавӣ ба номи маҳмудҷон воҳидови ноҳияи ашт маҳфили адабию фарҳангӣ баргузор шуд. роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи ашт зимни баромади худ аз ҳаёту фаъолияти пурсамар ва ибратбахши аъзамҷон каримов ёдовар шуда саҳми ӯро дар пешрафти ҷомеа ва тарбияи насли наврас дар рӯҳияи меҳандӯстӣ ва садоқат ба халқу ватан назаррас арзёбӣ карданд. гуфта шуд ки зиндагиномаи шахсиятҳои сарсупурдаи миллат имконият медиҳад ки решаи худро аз гузашта дарёфт намоем, ба онҳо пайванд доштани худро эҳсос карда ба хотири номуси ватандорӣ ном ва корнамоии онҳоро аз нав зинда гардонем ва ба фарзандонамон бо ифтихор дар бораашон ҳарф занем. бисёрам шахси бузург, бисёрам шахси хоксор буданд. бинед ки давлати ҳукумати Тоҷикистон ҳамин хел як давлате аст ки ҳар як кори кардаи моёнро ба назар мегиранд. ҷавонони ҳозира бояд аз ҳамин ҳаёт фаъолияти ҳамин шахсони бузург, аз корҳои неке ки онҳо карданд, аз ҳаминҳо бояд ибрат гиранд, ба онҳо ҳаракат кунанд ки пайравӣ намоянд, кӯшиш кунанд ки ҳамин мисли ҳаминҳо оянда кор карда номбардори миллат шаванд, номбардори давлат, номбардори ҷаноби олӣ шаванд. собиқадорони меҳнат, шоирони шинохтаи кишвар, рӯзноманигорон ва пайвандону наздикони аъзамҷон каримов зимни суханронӣ аз хислатҳои нек ва фидокоронаи ӯ дар ободонии ватан ҳарф заданд. гуфта шуд ки мафсуф фаъолияти худро соли 1963 аз челонгари заводи автомобилтаъмиркунии рақами 1 шаҳри Душанбе то директори ҷамъияти саҳомии кушодаи кони намаки ашт идома дода барои пешрафту шукуфоии кишвар саҳми арзанда гузоштааст. меҳнатҳои ин шахси пуртаҷриба бо унвонҳои зиёди фахрӣ аз ҷумла корманди шоистаи Тоҷикистон қадрдонӣ карда шуданд. маҳз бо маҳсули даврони соҳибистиқлолӣ он фарзандоне ки барои диёри худ, барои ватани худ заҳмат кашида, талошҳо карда, ҷиҳати ободиҳо кӯшиш кардааст, имрӯз ба як ҳукми анъана даромадааст. бо шарофати бевоситаи ҳукумат ва давлати Тоҷикистон имрӯз дар ҳамаи гӯшаи канори мамлакат мо чунин фарзандони худро ки ба диёрашон хизмат карданд имрӯз қадршиносӣ аҷгузорӣ мекунем. бояд гӯем ки шодравон аъзамҷон Каримов аз ҷумлаи он нафарони фарзонаи ин диёри кӯҳистони ашт буданд ки воқеан ҳам чӣ аз лиҳози тарбияи наврасон дар шоҳраҳои мустақил шудани ҷавонон ба кор ва ҳамзон худашон бевосита дар истеҳсолот чун намуни ибрат як истеҳсолоти хеле ақибмондаро пешбурд карда ба мардум дасти ёрӣ карданд. аъзамҷон каримов дар баробари фаъолияти пурсамари ҷамъиятию сиёсӣ ҳамчунин сарвари яке аз оилаҳои намунавии ноҳияи ашт буд. айни замон фарзандони ӯ дар соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқ кору фаъолияти пурсамарашро идома дода истоданд. барномаи рангини фарҳангӣ бо иштироки ҳунармандони шинохтаи вилоят ба ин чорабинӣ шукӯҳу шаҳомати хоса бахшид.